با درود بینندگان عزیز، شما برنامه خبری رادیو آزادی رو مستقیما تماشا دارید. من شعله گلخوجه هستم در استودیو همراهتون. در 15 دقیقه برنامه امروز 26 میلیون اطراف این موضوع صحبت خواهیم داشت. پدر یک جوان زخمی فوتیده در شهر دوشنبه پزشکان را در نرسانیدن یوری تاجیلی فوری متهم می‌کند. بالنیسه یکم سویسکی میبرند، مرحوم با پای خودش از ماشین اوپل میفروید، در منگاه میدراید، یگان کس به این کمک یکم نمیرساند. توفه از پوتین در اрафаи овоздиҳии конститутсионӣ و یا تقدیم امتیازنامه شهروندی به مردمی سابق شوروی. مادر با ادعای تجاوز با تکرار دختر نابالغش طلب دارد که جوان آزاردهنده به جوابگری کشیده شود. суд экспертиза бурдем хай ҳамуша бурдем ки ин дуюм бор буда ай пешам расида буда. маҷлиси миллии тоҷикистон имрӯз қонуни баҳсбарангези таъйини ҷазо барои пахши ахбори ғалатро қабул кард. طبق ин қонун минбаъд барои нашри хабари нодуруст дар бораи коронавирус ҷарима мекунанд. фаъолони ҷомеаи шаҳвандии тоҷикистон дархост намуда буданд ки қонун қабул нашавад. онҳо мегӯянд муқаррароти зерин баҳонае барои таъқиби фаъолон ва рӯзноманигоронӣ мустақил мегардад. вале мақомот гуфтанд ҳадаф пешгирӣ аз пахши ахбори носаҳӣ аст. тағйироти баҳсбарангез ба кодекси ҳуқуқ вайронкунӣ маъмурӣ баъди имзои раиси ҷумҳур ба иҷро медарояд. аз нимаи моҳи июн аксарияти бемористонҳои душанбе ки ба муолиҷаи гирифторони covid-19 ҷалб шуда буданд ба кори маъмулии худ баргаштанд. ба фарқ аз чанд шифохонаи пойтахт ки то ҳанӯз бинобар табобати беморони коронавирус ҳатто дар сурати изтирорӣ маризони дигарро қабул намекунанд. ҳоло падари як ҷавоне ки чанд рӯзи пеш аз захми кард фавтидааст даъво дорад ки агар пизишкон аз қабули фарзандаш худдорӣ намекарданд шояд ӯ зинда мемонд. пизишкон мегӯянд ҷабрдидаро дер оварданд. барои юсуфӣ назари тарафҳоро шунид ва ин гузоришро омода кард. дар пайи як муноқишаи хонаводагӣ дар деҳаи чортоти ноҳияи рӯдакӣ шаҳобиддин сангинови 26 сола аз сӯи бародари ҳамсари додараш захмӣ шуда баъдан дар бемористон ҷон додааст. абдураҳмон сангинов падари марҳум шаҳобиддин мегӯяд, як рӯз қабл аз марги фарзандаш бародари келинаш бо 7 нафар шабона ба манзилаш ҳамла карда фарзандонашро латукуб кардаанд. муноқиша бо ин хатм нашуда рӯзи дигар фарзандашро дар манзили яке аз хешовандонаш дар деҳаи чимтепа бо корд захмӣ кардаанд. мебиёд писари ман аз хони холаш то даҳани дарвозаро мебурорад. занако унҷо мардина не якта чилоқ бача будааст. вай мекунанд мебурорад дар ҳамин даҳани дарвоза корчаро мезанад. баъд занако баъд мебинанд вай мекунанд аз хафош ҳамун чилоқ бача медавад ба ҳамун чигасаш ҳамун қотила мезанад ки дасташ вай мешад, хун мешад, чӣ мешад, мегрезад, мерад. падари марҳум шаҳобиддин иддао дорад ки фарзандашро бо таксӣ ба бемористон бурдаанд, аммо ӯро касе кӯмак накардааст. марҳум бо пои худаш аз мошин опел мефрояд, дар монгоҳ медарояд, ягон кас ба ин кӯмаки якум намерасонад, қабулш намекунанд. дар рӯзи 21 июн рӯзи ҳодиса бемористони маъруф ба якум советски дар ҳолати карантин қарор дошт ва табибон мегӯянд беморони гирифтори коронавирус табобат мешуданд. аммо падари марҳум шаҳобиддин ҳамчунин иддао дорад ки баъдан писари захмиашро ба бемористони қарияи боло бурданд ва он ҷо низ ба фарзандаш сари вақт кӯмак накардаанд. ягон кас дар ҳамин қараболоам специалистон набуданд. ду-се кас омад ҳамин хел дровардан оператсиони ва ман коғаз доданд ки равед лабораторияе ки тарафи славянски дай хун биёред, ина ташхис кунед. то мо ташхис кардем, то чӣ кардем ки бо 207 сом монда ман капелу чи аз аптеки ҳам даруни ҳам қараболо харидам, овардам. 2 минут пас биромад ҳамун одам гуфт ки писартон гузашт. вале ин иддаои падари марҳум шаҳобиддинро табибони навбатдори бемористони қарияи боло бепоя хонда ҷузъиёти дигари воқеаро пеш меоранд. ба қавли онҳо бо кадом сабаби номаълум пас аз захмӣ шудан шаҳобиддинро 1.5 соат дар ҷои ҳодиса нигоҳ медоранд ва чун вазъияташ бад мешавад, ҳарчанд медонистанд ки бемористони якум советский дар карантин аст, ёрии таъҷилӣ даъват накарда бо таксӣ ба он бемористон меоранд. мо дарҳол беморро ба ҳамин ҷароҳатхона расонем аз сабабе ки ҳолати бемор бениҳоят вазнин буд, фишори хун ҳис карда чен карда намешуд, набз дар банди аъзо ҳис карда намешуд, фақат аён дар мавқеи шоҳроҳи гардан ҳис карда мешуд. аз ин рӯ ҳолати бениҳоят вазнини беморро мо ба назар гирифта зуд ба ҷароҳатхона
ворид намудем бо ҳамроҳии духтурони эҳёгар дарҳол ба бемор масҳи нафасдиҳии сунъиро оғоз намуда амалиёти ҷарроҳиро оғоз кардем. табибон мегӯянд дар шӯъбаи қабул ҳама шароити барои кӯмаки таъҷилӣ фароҳам аст, аз ҷумла хун ва захираи кислород ва таҷҳизот. амалиёти ҷарроҳии марҳум шаҳобиддин 30 дақиқа давом доштааст, вале хунравии зиёд то расидан ба бемористон боиси маргаш шудааст. дар давоми ҷарроҳ кушодани қафаси сина захми дар қафаси сина ҷой гирифта буд, маълум гашт ки зиёда аз 3 литр зиёдтар хун дар ковокии қафаси сина лахта шудааст. ин ҳолати терминалӣ ҳаст, ҳолати геморрагический шок мегӯем, шоки омехтаи дараҷаи 4. шохи омехтаи дараҷаи 4 ин аломати вай нишон дар бадани бемор хуни лозима мондагӣ нест. таҳқиқи қазияи кушта шудани шаҳобиддин сангиновро мақомоти интизомии ноҳияи рӯдакӣ шурӯъ кардааст. нафари гумонбар дар қатли шаҳобиддин боздошт шуда, чанд нафари ҳамроҳи ӯ зери назорати мақомоти минтақавии милиса қарор доранд. рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. русия қонуни нави тақдими шаҳвандиашро ба хориҷиёт тасдиқ кард ки мувофиқи он барои қабули шаҳвандии русия зарурате ба даст кашидан аз шаҳвандии қаблӣ боқӣ намемонад. владимир Птуин раиси ҷумҳурии русия дар ин бора амр содир кард. матни ин қарор дар пойгоҳи иттилоотии ҳуқуқии ҳукумати русия нашр шуд ва баъд аз 90 рӯз ҳукми амал мегирад. ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро пайгирӣ дошт ва ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Абдулло салом, тавре медонем миёни Тоҷикистон ва Русия созишномаи душаҳрвандӣ амал мекунад ва барои тоҷикон то кунун зарурате барои даст кашидан аз шаҳрвандӣ набуд. аммо амри Путин ба ҷуз ин барои онҳое ки шаҳрванди Русия шуданианд ягон сабукие додааст? бале шаҳло, мувофиқи ин амр муҳлати баррасии ариза барои қабули шаҳрвандии Русия аз 6 моҳи қаблӣ то ба 3 моҳ кӯтоҳ карда шуд. ҳамчунон минбаъд онҳое ки шаҳрвандии ин кишварро ба даст оварданӣ ҳастанд, маълумотнома дар бораи даромад ва ё гузоштани амонат дар бонк талаб кардан намешавад. як навгони дигар ин аст ки шаҳрвандони шӯравии собиқ ва ё кишварҳои пасошӯравӣ минбаъд барои гирифтани шаҳрвандии Русия 5 сол мунтазир намешаванд, тавре ки ҳол аз рӯи қонун чунин муҳлат талаб карда мешавад. хуб Абдулло, ин қонун дар ҳоле қабул шуд ки ин шабу рӯз райпурсӣ барои тағйирот ба конститутсияи Русия ҷараён дорад. оё мешавад ҳад зад ки Путин бо ин амраш мехоҳад раи мусибии зодагони Осиёи миёнаро ҷалб кунад? эҳтимол чунин ҳам бошад шаҳло, аммо ҳадафи асосии Русия зуд афзоиш додани шумораи аҳолиаш аст. чун тавре медонем, аз нигоҳи ҳудуд Русия калонтарин кишвари дунёст, вале ҳамагӣ 140 миллион аҳолӣ дорад ки аз лиҳози амниятӣ барояш хавфнок аст. шумори аҳолӣ дар паҳнои минтақаи Сибир рӯз ба рӯз кам мешавад, дар ҳоле ки ҳамсояи ин минтақаи Русия Чин бо аҳолӣ беш аз 1 миллиардӣ аст. ҳамчунон бо пазируфтани шаҳрвандони нав Русия талош дорад камбуди нерӯи корро ҳал кунад ки як мушкили иқтисодаш ба ҳисоб меравад. аммо Абдулло бубин, нархи нафт ба шиддат поён рафтааст. коронавирус иқтисоди Русияро ба буҳрон дучор кард. оё барои шаҳрвандони нав таври ишора карди худат ҷои кор фароҳам хоҳад буд? воқеан шаҳло, барои Русия айни ҳол рукуди иқтисодӣ ва афзоиши бекорӣ як чолиши хеле бузурге аст ва қисмате аз аҳолии Русия ҳам аз ин амри Путин шод нестанд. аммо зоҳиран ин тасмимҳои Русия барои дарозмуддат нигаронида шуданд, чун Кремлин иддао дорад ки аз соли оянда иқтисодашро ба ҳолати рушд боз мегардонад. ва зоҳиран Владимир Путин умед дорад ки дар натиҷаи назархоҳии умумӣ то соли 2036 дар сари қудрат мемонад. сипос Абдулло барои суҳбат. ман ёдовар мешавам ки бар асоси оморҳои солҳои ахир дар маҷмӯъ беш аз 250 000 нафар соҳиби мақоми душаҳрвандии Тоҷикистону Русия мебошанд. шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. ҳоло дар бораи мусибати як хонаводае мехоҳем қисса кунем ки дар ҳолати афсурдагии сахт қарор доранд.
онҳоро номуси таҷовузшудаи духтари ноболиғашон гӯшанишину одамгурез кардааст. акнун ягона умеди онҳо ин тафтиши ҷиддии ҳодиса ва расидани ҳақ ба ҳақдор мебошад. сарвинози рӯҳулло ва амриддин олимов мавзӯъро пайгирӣ карданд. хай мисол ҳаёти духтари ма сӯхт. хай ягон чора нест ки мисол ма ҳам як одами бесоҳиб. ин зан мегӯяд 2 ҳафтаи охир оби чашм дар бари рӯ наметавонад ба берун барояд. ба қавли ӯ духтараш аввали ҳамин моҳ аз сӯи ҷавоне таҷовуз шуда ва ин ҳодиса хонаводаву пайвандонашро дар ҳолати сахти равонӣ қарор додааст. хай ман оҳоли мара би ман на хона дорум на дар дорум, мара ба ин аҳвол овардам. ман дига ҳеҷ кор кардан наметавонам. бовар мекунӣ не як моҳ мешавам ман дар намедури хона як пиёла об мехӯрам, як пиёла чой. модари ноболиғи 14-сола дар яке аз хобгоҳҳои марбут ба корхонаи насоҷӣ зиндагӣ мекунад ва ҳодиса ҳам дар ин макон рух додааст. 3 июн буд. хай ма дар кор будам худам. духтарчам дар ҳамин хона қатъиян бачаи майдааким ва ё беру бозикунӣ мебироянд. хай ҳамсояҳо хамир дорем гуфта сари чакдон мераванд. баъд вақте дара тела мекунад ки и аҳиста зӯрӣ мекунад. хай надро гуфта ки вай медироя, хай калонай вай медироя. баъд чӣ мекунад и духтарам хай дара маҳкам мекунад. хай мега бубиро миянд мара ҷанг мекунанд. хай кӯдак чӣ мекунад телаш мезаная, шата дар шикамаш мезаная. хай ба медирорам корша мекунад. баъд кӯдакҳо айҷағӣ дар ки мебинанд давида ба сари бачама мераванд то ӯ мия хай дарай қа мезана ки хай чӣ хелае кор ай ҳад рафта. волидони духтар иддао доранд ки ин ҷавон бори аввал як моҳ пештар ба номуси духтарашон дастарозӣ карда сипас ба духтари ноболиғ таҳдид кардааст ки дар ин бора ба касе лаб накушояд. ба муолисаода гирифтем ба суд экспертиза бурдем. хай ҳамун шаб бурдем ки ин дуюм бор будай. ай пешам расида будай. ай пештар чанд вақт пеш бо ҳамин кора карда будааст? акина моҳи апрел будай. намедонам. хай ин модар мегӯяд чунин бадрафториро ҷавоне бо духтари ӯ анҷом додааст ки наздикони яке аз афроди шинохта дар тоҷикистон аст ва тарсаш ҳам аз он аст ки мабодо ҷавон беҷазо намонад. ин модар барои ҷазо гирифтани ҷавони таҷовузгар ба мақомот шикоят бурдааст. дар додситонии шаҳри душанбе шикояти ин модарро тасдиқ карданд ва гуфтанд аллакай парванда нисбати ҷавони 25-сола бар асоси моддаи 141 кодекси ҷиноӣ боз ва барои баррасӣ ба додгоҳи ноҳияи шоҳмансури пойтахт ирсол шудааст. пайвандони ҷавони гумонбар ба таҷовузи духтари ноболиғ аз суҳбат дар ин мавзӯъ худдорӣ карданд. ному насаби ноболиғи ҷабрдида ва ҷавони гумонбар дар дасти радиои озодӣ ҳаст, аммо ба далели ахлоқӣ будани мавзӯъ ифшо намешавад. таҷовуз ба номус аз ҷумла бо афроди ноболиғ ҷинояти сангин ҳисобида мешавад ва барои анҷоми он ҷазои сангин пешбинӣ шудааст. талошҳои ин модар дар ҳолест ки аксар волидон дар чунин ҳолат бо умеди он ки ояндаи духтарашон насӯзад ба ҳеҷ куҷо шикоят намебаранд. аммо модари ноболиғ мегӯяд ба хотири одилона баррасӣ шудани парванда аз додситонии кулли тоҷикистон ва шаҳрдори душанбе рустами имомалӣ хостааст таҳқиқи қазияро зери назорати худ гиранд. ва додгоҳи шаҳри душанбе як гурӯҳи 7 нафареро бо гуноҳи қочоқи маводи мухаддир аз 15 то ба 20 соли зиндон маҳкум кардааст. вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд гурӯҳи мазкур маводи мухаддир аз ҷумла тарёку ҳероинро аз афғонистони ҳамсоя ворид карда сипас ба кишварҳои дигар интиқол медоданд. додгоҳ аъзои гурӯҳро ба муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор дар ҳаҷми калон гунаҳгор дониста ва 3 нафар аз онҳо аз ҷумла раҳбари гурӯҳ муқим шералиев сокини норакро ба 20 соли зиндон маҳкум кардааст. ба гуфтаи муфаттишон муқим шералиев дар байни ҳалқаи қочоқбар бо лақабҳои муқимча ва бачаи кампир маъруф будааст. аъзои гурӯҳро 3 моҳи пеш дар душанбе дастгир карданд. инҷо барномаи ахбори имрӯзро ба поён мерасонем. то мулоқоти баъдӣ дар ҳафтаи нав бинандагони азиз шумо метавонед шабонарӯзӣ хабарои тозаро аз вебсайти радиои озодӣ бихонед. агар хостед гузоришҳои рӯз ва ҷолибро тамошо кунед пас озодӣ видео канали махсуси мо дар ютуб барои шумост. ҳамчунин шабакаҳои иҷтимоӣ низ дар хизмати шумо азизон аст. бароятон дар 2 рӯзи оянда истироҳати бо фароғат ва саломатӣ мехоҳем. то барномаи навбатӣ худро эҳтиёт кунед.